Раҳим Продакшн. Эй, духтарак шаҳрӣ, эй, эй, нум чи ай? Эй, духтар, хона нибера ки мешавад? Карти? Эй, мо бачаҳои аки деҳара ба назари пас наби, мо мардакем ухи, мо ақшиёқам бошем, эй. Господи, помоги, уже достал, чӣ мехоҳӣ? Эй, духтара, зангирам. Эй, нами замино ма ин ангура задам, дору ҳама чира ку. Эй, ношукинӣ наку. Сезони ангур ина моҳи август меша, я ангура мезанам савдора ку. 80-90 ҳазор сомона кор мекунам, ранги ку принсесса туюд мекунам. Ном тала гуфти, духтара. Эй, духтар, ха хона ки омадагӣ? Эй, духтар, эй, чо кадай моро охи, а? Туи бад абдабад мекунам, ай? Эй, гумша, ғам нате. Эй, эй, духтар, ҳамин як ҳамин шиносои дили пор қади гуфтем стантохи. Ай? Ғам нате мегум, равай пай короча кишлоқи. Биёй ақаллан даста бите бигзаронам та ки духтар шаҳри. Эй, хеле ҷода гаштагӣ нести, биё. Бира, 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 худу мегзарон, бира. Мара даста бигзаронам та. Не, худу мег. Эй, хам қазорат кардем, шинос нашди, ақаллан ном тана гуфти, духтара, номи чи ай? Хар! Хар? И қаноми хушрӯ аз шиносоӣ шудам. Чӣ? Чакадӣ, Наргулҷан? Вай, чакадеси ту? Нағзай, нағзай. Ма вай худиш чӣ кардагиян? Файрат кардам барои алақай ку алақда. Ҳамун замина я налак палак масъалаи ҳамун ҳуҷҷаташа я рафта бубинам, давда кардамиям. Э, ма қариб аядам бирама дие. Вай ку, давда тумари чашми мара биёр. Ба кадом ҳамин духтаре ба ҳамин чашм мехӯна, ба ман қашдар мешам. Тез ку. Ҳамин духтаре ҳазира слишком ҳамин чашмашан чашм дараям, чашмашан гандаяд. Ҳамин қашай ма чашм мекунад, баъд ман мебиям қашдар мешавам, я ҳафта қашам дар мекунам. Авад ҳамин не духтаре ҳазира ганда чашмашан мегум вайран шидагиай. Ҳамин мерам шаҳр мебиям ку? Не, я ҳафта қашам дар мекунам. Я ина ягам ҷаман дар накун. Не, мегум набинам, душман набинам, душман набинам. Ай, ҳаминҷа ман ман меманам. Алаф тегава. Э, вая, такая алаф. Меша. Е, Наргул. Чӣ мекуна? Хай ту худат нигаҳ кардан ки ҳамин такачера вай ку? Я алаф палаф теша камтар ҷангия? Мефурӯшемша. Хая я балакунда ку ма боварӣ ами ту сағираи боварӣ ма ида ку. Акау дадарата ҳамаша хонаву дар кардум, гулу гула қати гавмал дадум. Даже ханаҳошанда ав кардум дадум ки штаби ҳама ҷуда шава рава, на? Яки туя ман кардум. Нағлами ту кенҷаи ман худум да ку бари худум да мурда зиндаи ман яку худат ҳамаша вай мекунӣ. Ами боварӣ вай акау дадарат агар боварӣ набуда хонаву гавмал ҳамара овлой мекарданд. Ман рафтум. Ягон кас хаст? Е, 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 ассалому алейкум. Е, е, қазан, қазан. Не, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ҳамсояи хонаи дуэтажа ман ҳамсояи нав. Е, дар намат бумбурум, дар намат бумбурум, дар пеши пачат бумбурум, дар худат бумбурум. Е, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Омадум. А, ҳаминҷа, ҳамин дуэтажа худи. Хонаи баланд, я. Е, қантазан. Худат зани якумши я зани дуюмаш? Дуюмаш. Ҳа, нағзай. Ман медонам да ҳаминҷа кам яй меравад, да, барои ҳамун гуфтам. Дарвозатон бӯи буд омадум. Қанда табуза. Нағз, нағз. Ҳамсоя хушрӯ кардам, а? Ҳамсоя хушрӯ кардам. Е, қанда табуза, қанда табуза. Алла баҷан. Овоз фаҳмидум. Овоз фаҳмидӣ? Ой, между прочим, мара занум неста, чӣ хели овоз фаҳмидӣ? Вай, овози буз буд, чӣ буд? Не, мана гаву, а, гаву мали ман ҳамаш айлақ дану. Ман ята така дарам. Ҳамун ҷой ман ята така дарам. Ман кардагим ханада. Гуфтум и падада бузая биса ғаметия харав меша. Ҳамоя ман кардум ки буза набинам маст шудагиай. Ҳама овози ҳархи овоз мебарара. Ҳавай фарбие шава мекушумша. Ҳамсоя? Ҳа ҷан. Ҳавай манда дар корай? Вии худа бугира та қуғури чингири. Тава кадум худа ҷан, тава кадум худа ҷан. А шума хонаи диятаҷа дарен, на гав дарен, на ағул дарен, на мал дарен. Е ҳамсоя ҷан? Лабай. Такая ча мекунӣ? Вай дар кор шуда. Дар кор чида? Кар бурамада? Ҳамсоя ҷан? Мая мана 5-5 10-5 аст ку. Мана 45 ҳунар. Агар ягам хизмат бача ман намешем. Ман хизмат кардам метавонам. Ҳама кар дастам мебиям. Не, вай дар кор аст. Я тамом ман карбари шаҳр ман я тараф камтар кар доштам. Ман худам мебарам рафтем. Шумо шаҳр мерафте? Ҳама камтар шаҳрда як камтар кари. Ҳамсоя. Ҳа ҷан. Шумо хушрӯ шидед? Я бухурум ҳамсоя ҷан бия. Ман худам чудам мебарам такая бия. Я, чакад нарғил ҷан. Ина. Я? Анам буз. Ин тараф гузар. Ай чашм ҷиқидана қала ҷиқи намеша. Тенҷи ай? Апаси кор шад. Дав. Як хел гумша инҷа. Е. Ина худш ҳами бача написан шудеста, я? Е? Ҳами ҳамсаи навакда я ду кара мебинам. Е би ҳамсая ҷан ҳами буздар кара ҳами такка мана худум метиям манам я. Мана ози ҳами таккая ма худум бурда та халата мемонам. Ин ана таобара буздарие. Ваҳ, рафтем ҳамсая. Ҳами буза бурда та ханата ҳами таккая бурда мемонам. Ханда та буза ҳамсая. Ҳами буз, ҳами така дар кар боша тамом кар хисара. Я чаган, е бура е тамом. Е вообще ҳайвон буда некия. Ҳамсаям я ҳами мебарам то дури дарвозата. Ман мебарам. То не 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 то дури дарвозаи ханата мебарам. Ҳамсоя, ҳамин манда дар кор аст. Я ман худам мебурдум то дури ханата. Шумо не, ман дар ҳамин дар кор аст. Ҳа яки дар кар мешидам, ягам кар бара мекардам ахи. Не, дар кор намешавем, ҳамин дар кор аст. Хай майлаш ҳамсоя ҷан, чизе дар кар шид ман ҳаминҷа хизмат даям. Майлаш, майлаш. Ҳамани яки агар ягам чӣ шидаман, ҳами қишлақа ҳамая пурсе, турди қаша пурсе, турди қаш сурат кини, мара худишон намрама яфта туда метя рақамама. Ҳа майлаш. Ҳа, ча, ана, ана бурафт, ана. Майлаш ҳамсоя? Майлаш. Майлаш. Я тани парвардигари чи овозай? Я ҳамсоя такая бурди чӣ гапай? Я ҷад дида намешаваю? Вай тава кардум е! Ина вай шарма омадум оле либаса накашида байни дам минутаги тавба тавбада гузаштай ку? Чӣ гап шудеса бошай? Вай тавба кардум е! Вай ана тавбара е! Ана мхел, ана мхел. Кам тараш. Я е бие иҷа дига гапай. А бия бия. Я ҳамсоя ҷан дар намуд бумбурум бия е ҳамсоя бия. Я бия е бия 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 ҳамсоя ҷан. Хуби нағзе, саломатия хубай. Ҳама хуб, хонавода ҳама нағзай. Нағз нағз. Чӣ ҳал дарӣ? Ҳама хуб? Қанда табузан, қанда табузан. Чанд бор ман такатонро бурдум, овардум, шумо набудед. Хай ҳамин худам набашам ханам ҳастай ку. Ман гуфтам ханаи ман барои шумо ҳама вақт даруч кушодай, дарвоза кушодай. Нағулҷан ҳастай ку, ҳамин хизмата кардан мегира. Танҷия дига хубе, ҳама нағзай хубе охи. Раҳмат, як хизмат. Бо чӣ хизмат? Як бор дига медоден такара дар кор шуда. Такая? Майлиш ба ҷони дил, ба ҷани дил, оя худа ҷанум е. Ма ту да ҳама ҳами мала гав мала мама шабги барай худу ту. Лекин ма ҳамсояҷан меган ку. Аку изаи мумин ҳарам. Аку ма худу дита вради ҳамун либасат мега ки ту худу чихали адами. Аку одами вай да мана нести одами дурустиё. Лекин худиш ҳамин як гап вай омада аку ҳамсоя. Ҳамин ҳамун сари девал гӯш кардам овозаи ҳархела ҳархела бирамад. Ма камтарак рашакун дилам дур рафт. Ҳамонда мепурсум ай худат ки ами такая хона худат чува мебари қабисия. Ҳамсоя, фикрҳои бад накне. Фикраи бад накардаму ҳамо ҳайранум да чува мебурда баши Ман ту. шуморо да мефаҳмидагӣ гуфта хонаи шумо омадум. Не, ман фаҳмидум ҳами сабабуш хай аку ман растӣ аку меган ку та ҳаму ба ду чашми худат набинӣ ҳами мардум як гап пайда аку ҳамсаяҷан ҷои хафагӣ нестай ҳами ба ду чашми худат набинӣ бовар наку меган аку ман надидум ҳам хай дилам гумани бад бурдаг аку яки ҳаму она ба занг задиестам оҷа кор биромадиестай ҳами шума худат мегуфти ҳами такая бурда чика мекунӣ. Ҳамсоя, ман ҳам хел современный бошум, якта буз дорум. Яъне ки шума гавмала нағз мебинӣ, а? Ман гавмала нағз мебинам. Бузамро ба анлиса бурдам, гуфтанд ки барош якта парин дар кор, яъне ки мардак дар кор барош. Хута фаҳмидум, хута фаҳмидум, фаҳмидум, гапот нағз. Значит, ту буз харидӣ, буз айни угурчидай худча девона кардиестай? Шума да байтар гуфт ки якта пар якта така биярен худаш нағз меша гуфтан. Шумо пара кардие на? Ҳами хел ҳамсоя. Не, гапатон дуруст ҳамсояҷон, аку ман фаҳмидум, аку на гапа вай нағз шуд, аку дилам нағз шуду. Не ки ман як чизи дига да вообще ҳайран шудум. Гап да сари ин ки ман худум дилум пур шуда ай худуд, лекин як чиз дига я нафаҳмидостум. Чиро? Ҳами худуд ҳами такаи мара бузуда пара кунӣ мебарӣ, а? Фаҳма, вале ки вай ҳамон рӯз худат такая бурди ку ман паси деволи так оваз шид гӯш кардам, о ба ҷои бузуд овози худат биромадиаста буд ку. Чӣ?